имсол аз таъсисёбии Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон 30 сол пур мегардад. Бахшида ба таҷлили ин саҳнаи муҳими таърихӣ дар пештоқи театри мусиқии мазҳакавӣ ба номи Меҳрубон Назаров бо ташаббуси масъулини ин неҳуди муҳим намоишгоҳ ташкил карда шуд, ки дар он тамоми дастовардҳо, асбобу аёниятҳои муҳиму зарурии наҷотдиҳӣ ба намоиш гузошта шуд. Якгӯшаи намоишгоҳро тамоми асбобҳои наҷотдиҳӣ ташкил дод, зеро тавассути ин техника ва технологияи муосир ҷони инсон аз талаф ёфтан наҷот дода мешавад ва дар ҳолатҳои фавқулода аз ҷумла селу тармафароӣ ва обхезиву дигар офатҳои табиӣ кормандони ин неҳуди давлатӣ аз он фаровон истифода менамоянд. Бо заҳмати масъулини ин сохтор дар намоишгоҳи гирд оварда, ҳамчунин ба таври зинда ҳолатҳои гуногуни офати табиӣ намоиш дода шуда намунаи макетҳои худсохти сангчарху сел, тармаву заминларза ва дигар офатҳои табиӣ ки вобаста ба тағйирёбии иқлиму ивазшавии фаслиҳои сол дар кӯҳистони Бадахшон низ дида мешавад, ба намоиш гузошта шуданд. Масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ва ҳайати меҳмонон аз намоишгоҳ боздид анҷом доданд ва вобаста ба ҳар як таҷҳизот ва дигар муҳимоти наҷотдии аҳолӣ аз ҳолатҳои нохуши табиӣ ки дар намоишгоҳ ҷо дода шуданд аз наздик шинос гардиданд. Баъди тамошои намоишгоҳ чорабинии тантанавӣ бо садо додани суруди миллӣ оғоз гардид. Таъкид гардид ки вилояти мо яке аз осебпазиртарин минтақаҳои Тоҷикистон нисбати ҳолатҳои фавқулода буда, ҳаёти бехатар ва фаъолияти босамари хоҷагии халқро дар ин минтақа бе фаъолияти пурсамари кормандони ин соҳа ба худ тасаввур кардан ғайриимкон аст. Дар идома аз номи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон беҳтарин кормандон бо ифтихорномаҳо сарфароз гардонида шуданд. Барномаи таҳия гардидаи аҳли фарҳанги вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон иборат аз таронаҳои васфи ватану ватандӯстӣ ба чорабинии тантанавӣ шукӯҳи дигар роза намуда, аҳли фарҳанг беҳтарин сурудҳоро тақдими аҳли Торор намуданд.